соли савум аст ки дар асоси амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам имомили раҳмон дар кишвар озмуни ҷумҳуривии тоҷикистон ватани азизи ман ташкил ва баргузор карда мешавад. То имрӯз дар шаҳру навоии вилоят даври якуми озмуни мазкур доир гардида, истеъдодҳои нав дар он ширкат варзида, ҳунару маҳорати худро муаррифӣ намуданд. даври вилоятии озмуни ҷумҳурии тоҷикистон ватани азизи ман дар коқи рӯдагии маркази вилоят гузаронида шуд. озмун дӯстдорону ҳаводорони санъат ва фарҳанги пурғаноати миллиро ба ҳам овард. ин навбат иштирокдорони он бо омодагии хоса назди аъзои ҳакамон шуданд, то ки ба давраи ниҳоӣ рохат гиранд. ин санъаткорони ҷавону ояндабин аз рӯи номинатсияҳои оҳангсозӣ, сарояндагӣ ва навозандагӣ маҳорату малакаи волои худро пешкаши аҳли нишаст гардониданд. ҷараёни озмунро аъзои ҳакамон ки мусиқишиносону композиторон ва донандагони санъати мусиқӣ мебошанд назорат бурда, беҳтаринҳоро интихоб намуданд. бисёр мушкил буд аз мобайни зиёда аз 200 нафар бубинед, зиёда аз 200 нафар танҳо 36 нафар ба даври ниҳоӣ бояд рохат гиранд. бисёр барои мо мушкил буд. аз байни инҳо мо танҳо беҳтаринҳоро интихоб кардем ва фикр мекунам ки дар ана ҳамон тамоми жанрҳо аллакай имрӯзҳо боиси ифтихор аст ки дар жанрҳои композитори анъанавӣ омӯзгорону истеъдодҳои ҷавон кӯшишу ғайрат карда истоданд. дар жанри сарояндагии анъанавӣ, дар жанри сарояндагии эстрадӣ, навозандаи академӣ бо дигар жанрҳо аллакай ҳам наврасно, ҳам калонсоло талош доранд ки бояд ҷойҳои намоёнро ишғол кунанд. албатта барои ҳунарманд пеш аз ҳама суруд хондан бисёр як чӣ гӯям вазифаи пурмасъулият аст. дар саҳна ҳаяҷон аст, масалан шеърро ба мардум расонида тавонистанд, лекин боз ҳакамонӣ кардан, масалан ба як кас баҳо додан, ин ҳам кори осон нест, барое ки инҷо бисёр иштирокчӣ аст. ман фикр мекунам ки албатта дар даври ниҳоӣ ана ҳамон нафарҳое ки дар ҳақиқат сазовор ҳастанд ҷойҳои намоёнро соҳиб мешаванд. дар озмун 211 нафар аз тамоми шаҳру навоҳии вилоят иштирок намуда, аз он 36 нафар ғолибият ба даст оварданд. дар рӯзи ҷамъбасти озмун дар коқи рӯдакӣ ҷамъомад доир гардид. зимнан муовини раиси вилоят Зайнур Азимӣ сухан гуфта иброз дошт ки дастоварди озмун бозёфти чеҳраҳои нав мебошад. тавассути он сафи истеъдодҳои нав афзун мегардад. дар навбати худ раиси иттифоқи композиторони Тоҷикистон гуфт ки имсол назар ба солҳои қаблӣ шумории иштирокдорон бештар гардида, озмун боз ҳам беҳтару хубтар гузаронда мешавад. озмуни имсола маҳз ба ҷашни 30-солагӣ бахшида шудам ва бартарии он аз солҳои якум дуюм дар он аст ки яъне бахшҳои гуногун илова гардиданд. яке аз ин паҳлӯҳо зинаҳо ки аз синни 12 то 17 сола дар ҳар як номинатсия 5 мукофотӣ пешниҳод гардид. беҳтарин чеҳраҳои нав, беҳтарин истеъдодҳо дар номинатсияи академӣ, дар номинатсияи анъанавӣ, сарояндагии академӣ, анъанавӣ, эстрадӣ ва навозандагии академӣ, анъанавӣ ва эстрадӣ, инчунин номинатсияи композиторӣ як нафар дар жанри академӣ, жанри анъанавӣ ва эстрадӣ низ чеҳраҳои нав довталабон барномаҳои худро, хондани худро пешкаш намуданд. бо боварӣ гуфта метавонад ки имсола яъне даври дуюми озмуни ҷумҳуравии Тоҷикистон ватани азизи ман дар вилояти Суғ ҳамаи шаҳру ноҳияҳоро дар бар мегирифт ва истеъдодҳо пайдо шуданд, яъне қувваи худро омӯзонданд. аз ин хотир инҳо ба даври ниҳоӣ рохат ёфтанд. дар ҷамъбасти озмун ҳамаи ғолибон бо тӯҳфаи ифтихорнома қадрдонӣ гардиданд. ман хеле шодам ки дар инҷо иштирок кардам ва сазовори ҷои якум гардидам. аъзои ҳакамон хеле баҳогузории ҳаққонӣ намуданд ва беҳтаринҳоро интихоб карданд. ман дар давраи ниҳоӣ иштирок намуда низ мехоҳам ки дар оянда ҷои аввалро сазовор гардам. баробари шогирдон, устодони онҳо низ бо тӯҳфаҳо қадршиносӣ карда шуданд. озмун дар дараҷаи бисёр баланд гузашта буд. албатта дуюм марҳила бисёр дар он ҷо иштирокчиён бисёр буданд. дар дохили онҳо албатта ба
ба як ғолибият ноил шудани ҳар яки онҳо ин як муваффақият аст. шогирдони шумо дар ин озмун кадом ҷойҳоро шогирдонам аз номинатсияи сарояндаи академияи ҷойи дуюм манучеҳр юсупов ва аз сарояндагии эстрадӣ ҷойи сеюм нодира ҷой ишғол намуданд ва аз ин ман бисёр мамнунам. бояд тазаккур дод ки озмуни ҷумҳуривии тоҷикистон ватани азизи ман бо мақсади баландбардоштани маҳорати касбии ҳунармандони ҷавон, эҷоди мусиқии нав, таълифи ашъори баландғоӣ ватандӯстона, дарёфти беҳтарин намунаҳои оҳанг ва сурудҳои тараннумгарӣ, дастовардҳои замонаи истиқлолияти давлатӣ ва ташвиқу тарғиби анъанаҳои арзишманди миллию мероси пурғаноати ниёгон мебошад.